салом бинандагони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз. барномаи навбатӣ ҷасорат аст, ки аз ҷониби шуъбаи кор бо ҷомеаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омода гардидааст. Дар студия бо шумо Ориф Нозимиён. бинандагони гиромӣ, ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 17 август рӯзи таъсисёбии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад ва имсол аз таъсисёбии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 31 сол пур шуд. дар тӯли ин солҳо Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба чӣ дастовардҳо ноил гашт? ва вобаста ба таърих ва инкишофи кумита имрӯз дар студия мо даъват намудем як гурӯҳ собиқадорони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро. хуш омаданд ба студия. ва вобаста ба таърих, инкишоф ва дурнамои кумита мехостем изҳори назари шуморо ҳамчун собиқадори Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пурсон бошем. ва вақте ки кумита ташкил шуд, дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мутахассисон набуданд. барои чӣ ки пеш аз давраи шӯравӣ, пеш аз таъсисёбии ҳукумати мо, имрӯзаи мо, ҳамаи мутахассисони дар штаби ситоди ҳолатҳои фавқулоддаи ҷумҳурии Тоҷикистони Советӣ кор мекарданд. аз тамоми 15 республикаи собиқи СССР. вақте кумита ташкил шуд, ҳатто ягон автомобил ёки ягон техникае надошт, ки ба ҳамон ҷойи ҳолатҳои фавқулодда ҳозир шавад. мутахассисое ки аз эҳтиёт даъват карда шуданд ва ҳоло дар инҷа дар мо собиқадори мо Рафиқ Тоҷиддинов Штайн, ки ин кас комиссари республика буданд, ба мо ҳамаро даъват карданд. аз эҳтиёт бичора ба комитет омадем ва ташкил кардем. ҳатто либоси низомӣ надоштем. мо хурсандем аз ин пешравиҳое ки шумо дорем ва техникаҳое ки барои наҷотдиҳӣ, ҳатто барои оҳанбурӣ, оҳану бетонбурӣ дидем ва ғаввосои шумо дидем, ки ҳоло канал кофтем барои ғаввосотон таҷрибаомӯзӣ ташкил кардем. бисёр хурсандем, сарфарозем ва оянда боварӣ дорем, ки мо дар куҷое набошем, сарбаландона гуфта метавонем, ки мо собиқадорони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. барои боз як бор дигар ҳамаи афсарон ва генералҳо, афсарон ва аскарони кумитаро бо ин солгард, 31 солгарди таъсисёбии кумита табрик мекунам. саломат бошад. хуш омаданд меҳмонони гиромӣ ба студияи мазкур. ва бояд қайд кард, ки воқеан ҳам собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ ба мисли таърихи зинда ҳастанд, ки имрӯз аз рӯзҳои таъсисёбии кумита зимни ҷамъомаду баромадҳои худ изҳори назар мекунанд, изҳори андеша мекунанд. ва воқеан ҳам имрӯз вақти он расидааст, ки собиқадорони қувваҳои мусаллаҳи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз косаи касбияти худ шикасти ташнагӣ шикананд. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи ҷасорат. хайр, то барномаҳои навбатӣ.